Ассалому алейкум духтаро, апа харуи меҳрубон тамошобинои канали ма. Ҳамака хуш омада духтаро ба канали ма. Имрӯз распаковка дорем духтаро. Ай магазини лента омаде. Касоне ки медонанд дар шаҳри Орел якта магазини лентай. Рости гап имрӯз вай ати кӯдакҳо иштем ми ова хӯрдан тамом кардан дар магазин. Баъд харидкунӣ биромадем духтаро. Ана хеле салат гирифтам. И салат қати селёдка, касе медонад селёдка подшуба. Ана баъд ду дона анор гирифтам духтаро. Яке анор хорид. Баъд мана инамди полукопченый колбаса гирифтам халол. Рости гап дар ҷоймон чизои халол камай. Ана инамди сарделкора гирифтам. Ё духтаро ози аксия рафтеста будан. Намедонам донаш 50 рубли буд. Дуруғ нагум, ё граммаш 50 рубли буд, 100 граммаш. Сета гирифтам. 4 дона сосиска гирифтам. Баъд шир гирифтам духтаро. Мана ин 10%. Ака гуфти худам ки хароб шидестам, барои ман хеле чизои вай гирифтестам. Меган жирнистиш кам. Бачаи майда ким дадита йогурт гирифтам. Ҳами йогуртҳои нежнира хушрӯ мехӯрад. Ман наз мебинам. Бачаам дафтар гирифт. Баъд айнаи намдои севои сирх гирифтам. Беҳаддуш ранги севои Тоҷикистон духтарам. Севои сирх Тоҷикистон ранги авай. Баъд духтаро лаблабу гирифтам. Бош иншолло. Ай сосико 5 тавдай духтаро инай дигаш. Пакетора ки бигем дар ҳами вай монда будем. Чӣ мегӯянд дар дри такси. Дар болои устал намондам, дар болои наи сачухча мондем, сачухчара мешумш. Баъд духтаро пакети дигарим. Ман бастанда мебандам, ин садам ша намезанам духтаро. Ане пакетош бахуат лекин ана инам ди сковородкара харидам духтаро барои блинчикпазӣ 350 рубл буд духтаро. Надорум блинчикпазак. Якта сковородкаи сирхи калони фаберлик дорум вазбина, лекин хеле блинчикпазак надорум сабзак. Айна инам ди коктейл гирифтам духтаро, клубничный, молочный. Баъд чӣ гирифтам? Колбаса рӯзи колбаса харид буд. Айна инам ди колбасаи варёни харидам духтаро. Худам бихадам колбасаро наз мебинам. Баъд медонед чӣ мақати колбаса сосиска шаурма када мехӯрам. Аҷоибот ба маза мешавад. Ми сосиска колбасаро сирх мекунам, баъд шаурма тайёр мекунам. Сир гирифтам духтаро. Зифир гирифтам. Яке шаво чой қати кофе қати ширинӣ хӯрданда. Зифир гирифтам. Семечка гирифтам. Худам дахели пачкаки гирифтам. Бачаам дахели пачкакира кӯдакҳо намедонанд чӣ кор кардем, дар пеш каса набиромад. Бисёр майдаким ғам дод духтаро. Баъд сугушонка гирифтам сахрам барои блинчикати хӯрдан. Баъд бо сок гирифта будем хӯрд, тамомш кард уже. Баъд бо айна ё гирифта намия чизо ҳам ё гирифтан кард духтаро. Баъд айнаи намуди порошокҳои ирам лента ранги ашан вай дорам. Моя цена ку ҳама чиза каждый день ҳама чизои арзонаш. Ирам ранги ҳавая 1,5 кило порошок 150 рубл буд. Ку истифода барум агар качестваш соз боша ай ҳами мебиёрам бо духтарози ма хонахар шидагим эконом каресам ба дили худам. Айнаи намди пиёз гирифтам, обычный пиёз. 1 дона лимон гирифтам, 17 рубл шид. 1 дона лимон. Хиёл мекунем ки дурушид гриб шидагим. Айнаи намди фери гирифтам. Чӣ хеле ки шумо дидесед ҷа ферим тамом шидагай. Вай дорум. Чӣ меган? Азилит дорум, ферим тамом шид. Идиюм пакет буд духтаро. Ҷо серим пакетай. Ку ҳамеша хушрӯ ҳуйк немакалан. Иша надарум. Пакетои хушрӯ будай хеле ягон ҷо магазин сабой бурданда мешава бахвата кар. Тесам ку эконом кардесам духтаро. Боя хеле дафтари дига бачаи чӣ мегӯям профессори ма гирифт мактабхонаки ма чапанашкати. Бисёр вақт сушида каз мекунем духтаро.
палочкошо одноразовый бадан. Ҳамин последний раз суши заказ кардем. Я палочкаш дароз буд, я шкалта барои ҳамин суши вок дамудри лента буд. Специально ҳамҷам хеле палочка барои суши гирифтем. Баъд ҳам бачаи рол кунам, хатиам хеле палочка мехӯра. Губка гирифтам универсальный барои косашӯӣ дорум безептага. Баъд вай картошка гирифтам, шаками. Картошка намедонам чанд кило гирифтам. 3 кило картошка гирифтам духтаро. Картошка уҷа арзон шуда будан 29 рубли будан 3 кило гирифтам духтаро. Ва дига ҳама ҷо картошка 60, 70, 80 рубли барои ин уҷа арзон ки буд бисёр гирифтам. Карам гирифтам духтаро барои борш мекунам, лекин чизнока фаромӯш кардам, агарам тага бачама рой кунам. Сабзӣ гирифтам духтаро, имрӯз шуштам, дилам ош кашид. Дина мо вай меҳмонии тағоим будем. Тағоим қати духтараш мора меҳмон таклиф карда буд меҳмонӣ. Шуштем хай-хайшта боро ҳама ҷамъ шудем, сарҷамъ шурӯъ рафту бозӣ каручи авқотҳои бамаза. Баъдан вай чӣ мегӯянд? Салат, палат, ами колбасаю вай бодрингу, самбусаю чӣ буд? Бо котлету, макарон ҳама чӣ бо сабой овардам. Ростина имрӯз имрӯзша хурда истем ҳам чизора. Тамом намешаванд. Холодильникам бо вайрон шуда гирифтаро. Айнан амди полукопчёни гирифтам бо. Баъд хулас духтаро ҳеҷ чизом тамом намешаванд. Дилам ош кашид. Гуфтам хезам я ош кунам. Дидам ки вай нест, сабзӣ нест. Бо қарор кардам. Ҳам будаки чизора хурдем, рафтам харид кардам. Рости ровна 3.5 соат мо дар берун будем. 4 соаташ хона даромадем. Беҳад бефараем духтаро. Айнен амди нел гирифтам бо. Я пакета уже гудакои ма канда будан духтаро. Тухм гирифтам. Баъд айнен намуди вай гирифтам. Стекло ойнашва гирифтам. Қати спирт қати будай. ҳамин хати распаковка чек мо тамом духтаро ба охир мераса. ин сарделко бисёр бамазаанд духтаро, намедонам мада маъқулай ҳамо ченем ки сумаш маза дора хушрӯай. Баъд иёям бамазаанд духтаро. Баъд тамошобинони азиз духтарои муҳтарам, чӣ гуфтани будам? Оиди борои нав овардагим дар WhatsApp савол кардан духтаро. ҳозирашта ҳамон размерое ки гуфтум камш мондан, барое ки имрӯз почта кор намекунад, лекин ма да оплатит кардам. Ма иншоалло рӯзи душанбе шояд почта кор кунад. Бабай почта ҳоли кор намекунад то рӯзи душанбера ё рӯзи душанбе почта кор кард духтаро. ма заказтона рӯй мекунам. Баъд ҳастай размерош яктаи дутаи сетаи мондагия успед кунен духтаро. нами бори овардаги мора ба нархи даст раз мақсад ки харидорӣ кунен. Ана баъд чӣ гуфтани будам? Барои борои без рисунка ма ира рисункадор овардан ма сабабаш чӣ буд ки ё заказ шида буд духтаро. дамиҷо ужа да ё заказ доштум. Баъд духтаро ай боро ма заказ доштум уже. Ай боро у сол я сол овардами хешта борода фурӯхта будам. качествоаш хушрӯ. Баъд пад заказ овардам. Бароям бисёр овардам ки ба фурӯш мераванд. На самом деле бори хушрӯай. Просто почто маҳкам кардан. Яда клиентҳо почторашда доран ҳушавишай бисёрш оплатит кардан. Хулас духтаро успед кунен. Иншаалло ҳамин ҳафта ё ҳафтаи дига боро тамом мешаванд. баъде ки борои ман тамом шид тамошобино, ман уже бори нав мерам мебиёрам ё ки вай мекунам заказ мекунам. баъд дар борои навам без рисунка мешава, однотонӣ мешава, сатрҳо мешава, баъд попшои хушрӯ мешава духтаро. Агар касоне ки хоҳишманданд ки косметикаи корейский низ биёрем ами ба нархи дастрас, дар таи комментария марҳамат апа хӯаро косметика нависта буброед. Иншоалло дар наврҳои оянда косметика ҳам мебиёрем. мо патчи овардем духтаро. Патчиҳои корейский бигем барои таи чашма ва рамша кабудша гирифтан. бисёр хушрӯ, ҳамагӣ ба нархи 150 рубл. Аптови цена қати шумода метием. Касоне ки заказ оформит мекунанд хотиррасон кунем. мо патчи ҳам ба фурӯш овардагем. Патчиҳои корейский духтаро барои варами кабути машинкаи таи чашма гирифтан духтаро. баъд тену тушу подводкои фломастери бисёр духтаро мепурсанд дар WhatsApp дорем. ҳамаи ё духтаро бо нархи аптови мешава. даже касоне ки ай мо зиёда 3000 рубли расиски заказ мекунанд, мо туҳфа намин чизора рӯй мекунем. Патчию фломастерам хеле чизо.
фақат шумо хотиррасон кунед ки аёди мо меброяд духтаро, барое ки як кас харидор бошад 10 кас дига мепурса, масалан размераш чӣ хелай, качестваш чӣ хелай, надарозиш чанд қай гуфта ҳамин рӯзашта духтаро ҳечин як 10-та 8-та 12-та сабшени мебиёяд беғарзай группаҳои забони русим духтаро. ба тамошобинои азиз оиди забони русӣ чӣ гуфтанем? Касоне ки апа хӯҳарои меҳрубон, касоне ки мехоҳен дар хона нишаста забони русиро ба нархи дастрас ёд бигирен, марҳамат кунед дар рақамҳои рӯи экран будагӣ дар WhatsApp муроҷиат кунед, нависен. мо забони русия скидка сар додагем бо нархи дастрас барои шахсоне ки дар хона нишаста мехоҳанд забони русиро айхид кунанд. ба наму апа хӯҳарои меҳрубон забони русиро ёд метиҳем. дар группаи мо духтаро фақат занҳо, духтарҳо вай мекунанд, мешинанд ва фақат забони русия ёд метиҳем. дига ягон темаю ягон мавзӯю атоми фаберлик ё ки дига ягон чи хеле чизо нестад духтаро, фақат омӯзиши забонай, барое ки бисёриҳо мепурсанд ки дар ҷо фақат забон омӯзиш мешавад ё ки ягон реклама ё ягон хеле вай доре гуфта нороҳат мешаванд, шояд ягон группаҳо дар дур омадан таклифшон кардан. ба ҳамун хотир не духтаро моҳо кор мекунем дар фаберлик, лекин мо ҳеҷ кара дар группаҳои забономӯзимон вай намекунем, чӣ мегӯям, халал намерасонем, ғам наметиҳем, умуман мақсад фақат забон ёд метиҳем. барои ҳамин духтаро чӣ мегӯям, бо дили пур, яъне ки 100% бо дили пур муроҷиат кунед. боз мегӯм, забони русиро ба омӯзиш мондагием дар WhatsApp-ҳои рӯи экран нависен. скидка хати шумода забони русия меомӯзонем. дар группаи мо зиёда аз 10 нафар одам мешавад, 12, 15, 20 нафар дарс метиҳем забони русия. касоне ки мехоҳанд дар хона нишаста забони русия биомӯзанд, марҳамат дар рақамҳои рӯи экран будагӣ нависен. тамошобини азиз мегӯянд ки забон донӣ ҷаҳон донӣ духтаро, ҳамин гап ростай ва ҳозир дар ҳамин айни шароит шумо медонед ки чӣ қадар забони русия донистан муҳим ва зарур шудагиай. ба ҳамун хотир ҳамин шанса ай дастон натиҳем, марҳамат кунед, мо шумо дар забони русия ёд метиҳем. мушкилии шуморо бигем ки бо нархи дастрас осон мекунем. хайр тамошобинои азиз, то наворҳои оянда чӣ хеле ки гуфта гузаштам, барои омӯзиши забони русӣ дар рақамҳои рӯи экран нависен. барои заказ кардани платью новинкаҳо монам дар рақамҳои рӯи экран будагӣ нависен. ман борое ки в наличии ҳозирашта ҳастай боз дар мобайни ҳамин видео монтаж карда мемонам. барои заказ кардан духтаро успед кунед, бронировать кунед, заказ кунед, барое ки камуш мондагиай духтаро уже оплатит карда, отложить карда духтаро заказошона оформит карда истиян. баъди тамом шидан масалан ки видеоро ман ай каналам удалил мекунам. ҳамин дидем ки видео ай канали ма удалил чиз, значит борои арзони мо нестанд дига духтаро. баъд тамошобинои азиз, ман барои шумо ҳаракат кардастам, баҳри шумо кӯшиш кардастам духтаро. илтимос, касоне ки ҳам видеоро тамошо мекунен, якта лайк монда гузарен, илтимос мекунамтон подписка ва лайка фаромӯш накунен. апа хоҳаро, агар хоҳем ки либосҳои фасон фасон ба нархи дастрас мақсад ки бай кунен, илтимос ҳамин видеои моро лайк монда подписатсия карда гузарен, барое ки канали мо пешравӣ куна ва мо тез тез борои нави фасони хушрӯ арзон биёрум. ман тамошобинои азиз, шумода ваъда метиҳам барои дастгирӣ кардантон, барои бо мо будантон ман шумода скидка қатӣ бо беғарзаи нархҳое ки ман дар каналам мемонам, боз ҳам скидка қатӣ шумода намин бороя метиҳам, фақат барои подписчикои канали худам, касоне ки моро тамошо мекунанд, подписатсия мекунанд, лайк мемонанд. ҳамин лайк подписка духтаро барои пешравии мо бениҳоят зарурай. ба ҳамун хотир ай ҳаматон хоҳиш мекунам ки духтаро ҳамин канали моро як дастгирӣ карда гузарен, иншоалло ки дар хизмати шумо мешем. хайр тамошобинои азиз, то наворҳои оянда дар видеоҳои оянда вомехӯрем. имрӯз распаковка чеки мо ана ҳамин буд. рости гап ман чеки ёра гирифта будам, дар ягон пакет нестай ки ман шумода ито боша гап занам, акар интерес намешава гуфтам гапо ки ҳайна ёфтам чекша духтаро 3300 чанд скидка қати мода кардан, яъне ки духтаро мода чанд қад скидка кардан ака бигем 200 чанд рубл намедонам, хато накунам, 300 рубл скидка кардан. хулас 3375 рубл шиданам ка хариди кардагӣ мо духтаро. хайр тамошобинои азиз, то наворҳои оянда бо мо бош.
Ассалому алейкум апаухарои меҳрубон тамошобинои канали ман подписчикои муҳтарам ҳама каса хушомадед ба канали мо. Ай ҳаматон духтаро миннатдорум барое ки ровна 1 сол пеш ман анами ютуб канал кушода ба кор монда будам. Раҳмат ҳаматонда ки то ба имрӯз 1 соли дароз қатима буде уже диюм солаш рафтестай. Ай ҳаматон миннатдорум духтаро, дастгирии шумо пешравии мо шид. Ай ҳаматон чӣ хеле ки мегум бо миннатдорум. Раҳмат тамошобинои азизи ма, мухлисои канали худам. Худованд ҳар яки шуморо нигаҳбон боша. борои қабул кардагии ман духтаро анаминҳо ҳастанд ҳозирашта. мутаассифона кардиганои мо тамом шидан, ягон 2-3 дона ҳисобакиш монд, барое ки ҳамаро уже оплатит кардан, отложит кардан, уже омадан ай хона бурдан. касоне ки чӣ мегӯянд дар ҳамин шаҳри Ориол зиндагӣ мекунанд, доставкаи бепул дорем шаҳри Ориолда. марҳамат кунед, дар рақамҳои рӯи экран нависед, дар ватсап заказ ай 2000 рубли русӣ доставка бепул карда мешавад духтаро. ҳозирашта манами намуди боромон в наличии ҳастай. успед кунед духтаро, ёрам кам мондестян. анаи намуди плати туникора дорем, чӣ хеле ки шумо дидестен. размерошон ай 50, 48, 50 то 60 ҳастай духтаро. успед кунед. анаин ва ё чӣ меган безрукавка меган, толстовка меган, хулас анамиё духтаро. тамошобинои азиз, борои мо качестваш беҳад хушрӯя духтаро. иншоалло ки ё камш мондан. агар ҳаминоя тамом кардум духтаро, бо рафта борои нав ба нави фазони хушрӯ бо нархи дастрас мебиёрум. анаи ва ёмон безрукавкаомон боша духтаро. ира ҳама ҳар хел мега, толстовка, безрукавка, курткаи беостин. хулас ай ҳамиё духтаро ай размери 44 то 54 в наличии дорум. чӣ хеле ки шумо дидестен духтаро. ман дар хона рости сёмка дорум, неудобняй киса дора духтаро. кисаш хеле чихери хушрӯя беостина, чӣ хеле ки дидестен. замок дора, замокошон рабочая. баъд ане хеле эмблемия дора барои фасонаш. капишон қатияй духтаро, капишонка қатияй. дар рӯзои боронӣ метавонед ки капишонша пӯше. качестваш беҳад хушрӯя духтаро. дар фасли баҳор, дар фасли тирамо. тамошобинои азиз, чӣ хеле ки гуфта гузаштам, анами намуди курткаи беостинмон ай 44 то 54 мерава размерош. качестваш беҳад хубанд. иноя духтаро дар фасли баҳор, дар рӯзои боронӣ, дар тирамо, дар шамоло пӯшен мешава. беҳад качестваш хушрӯя. хеле чӣ бугум удобняй барои одамое ки кор мекунанд, дар ҷои коршон пӯшиданда сабука ки удобняй. анаи куртора бо дав видеом гуфта будам, плати туника в наличии дорем духтаро. капишонка қатияй, длинашам дарозай то заминай. размерошон боша ай 48-50 сар мешавад. чӣ хеле ки гуфтам, капишонка қатияй духтаро. материалаш ангора, ҳай ангораи ғавсаки хушрӯяи мо лоймакай духтаро. шушта мепӯшен. чӣ мегум, качестваш беҳад хушрӯя. агар вай иншоалло насиб карда боша ҳамин ҳафта ҳамиё тамом шаванд, боз ҳам борои нав мебиёрум. як хела павхаро монда, ами надписш маъқул нашдай. иншоалло ки без надпис мебиёрум борои нав ма духтаро. чӣ хеле ки гуфтум, картикамон тамом шид. успед кунед духтаро, заказотона оформид кунед. бениҳоят кам мондагиай духтаро. павхарои азизи ман, сумкачорам 3-4 дораш в наличии мондагиай. распродажа сар метиҳем иншоалло дар наворҳои ояндам. ҳозирашта ҳамин нархи будагӣ қатияй.